Ина нигоҳ кунед, намира инем оқи падара. Милиция Панҷакент. Оли гӯш ка, ки хапка гап Ай назада. Милиция Панҷакенти муҳон. Манам хелин гап мепартон духтароба, духтарои ноболиғ ба, тем более. Мана ҳамхалино. Илтимос каросам, ҳамхалино яке ёветон, видеоша партетон. Мана ҳамхалин пиши Ман дарахт рӯз қабза. мешаванд. Мана. А. Дуюмаш мана. Командои давлат дар пушти падар. Ана ира духтари бономуси Панҷакентӣ мегӯянд. Дуруд бар шарафат, набераи Рӯдакӣ. Ай сар монишда мардум бубина. Не, баъзе яке ёветон. Мардако номус биёд бигӯянд. Манам хелин гап мепартон духтароба, духтарои ноболиғ ба, тем более. Мана ҳамхалино. Илтимос каросам, ҳамхалино яке ёветон, видеоша партетон. Мана ҳамхалин пиши дарахт рӯз мешаванд. Мана. Рӯз мешавад пишти дарахт. Дуюмаш манами. Дуюмаш ана хел бояд мардакҳои тоҷик ранги нами духтараки панҷакентӣ ба номус бошед. Дуруд бар шарафи духтараки панҷакентӣ, аҳсан. Акай Муҳаммад Иқбол. Бале. Бахшиш, ака. Як 10-15 бачаи молодёжь ами ҷамъ шудем, ба худо, якумуш нигоҳ кунед, просто як бор нигоҳш кунед, як рӯз, як рӯз айбегаҳ таҳқиқш кунед, ки нигоҳ кунем, кадом тараф қати хонаш мерава. Саҳар саҳар буроя, ҳамун раҳша маҳкам кунед, ҳамин омадан нигоҳш кунед, саҳар раҳша маҳкам кунед, 15-20 кас бурорешаи мошиниш, съёмка ш кунед, тамоми мардум баланд фалахс кунед, мардума ҷамъ кунед дар ҳамунҷо, нигоҳ, уже худаш митинг сар мешава ҳамунҷо, ака.